меҳрубон, мо медонем ки якчанд соли охир аст ки шумо дар амрико тамрин мекунед ва мақсад аз он ки шумо тағйири як кишвар кардед ва тамринҳоро бештар дар дигар умуман дар амрико мегузаронед. Сабаб дар чӣ буд? Сабаб дар он аст ки инҷа тамринои хуб хеле тайёриёи нағз дар инҷа мебинем. Қатъи мураббиёи хуб дар инҷа дар амрико. Аз ҳамин сабаб дар ҳамин ҷо тайёрӣ мебинем. Албатта ман аз Тоҷикистон зиндагӣ карда дар мураббиёи Тоҷикистон қад чемпиони ҷаҳон шудем. Баъд не ки барое ки бо дарш мақсад зинаи баландтар гузаштан, бояд дар амрико зиндагӣ карда тайёрӣ дар инҷа бояд бинем ки бо уже барои он ки уже рақибои мо хеле вазбинтар, зудтар мешаванд, ҳамин ҳисоб дар инҷа кӯшида омадем ки дар инҷа тайёрӣ бинем. Охири шумо дуранг анҷом шуд, яъне ба қавли дигар Ницше. дар бораи ҳамин чанд ҳарф мезадед ки рақибатон чӣ гуна буд ва кадом сатҳ буд ки барои чӣ мақсад мусовии ин вохӯриро ҷамъбаст кардан? Он шуд ки ман дар тими Майвезер будам 2 сол. Дар онҷо тамрин мекардам дар Лас-Вегас. Ба ман гуфтанд ки рақиби хуб мебиёранд ки поражение вообще надора. Хай тайёрӣ дидем, гуфтем қатъи ҳамон бокс мекунем ки биромадем. Чӣ хеле ки дар ба нигоҳи ман вай бои худ ман полностью биридам. Не ки хаям шуд ки ничиямон додан. Хай ҳаракат мекунем ки айда уже хенаша ҳамун ҳисоб ман тима бо алиш кардам. Тими худ ман тими Майвезер контрактмо тамом кардем. Ба ози нав ман кӯчида омадам дар штати Флорида, дар Майами тамрин карда дестам. Дида баромадану не ки вай накардан. Алиш накардан. Аз ҳамун ҳисоб ман тима алиш кардам. Ман ҳозир дар Флорида иstiqomat мекунам, дар шаҳри Майами. Тими нав қатъи насиб карда бошад 20 ноябр қатъи бокс мекунам. Қатъи рақибам аз Украина мешавад, Виталий Копыленко. ҳисоби ҷангҳои вай 28-3. 28 победа дорад ва 3 поражение. вохӯрӣ бояд барвақттар баргузор мешуд ва ба вақти дигар гузаронида шуд. Сабабаш шаҳр дода метавонед? Сабабаш дар он ки рақиби ман саломатиаш безеб гардид ва алиш кард. Комиссия бо 20 ноябр гузаронда. дар пеш чӣ нақшаҳо доред? Нақшаҳои дар пеш баъд пеш аз соли нав бармегардам ба Тоҷикистон. Уже ба Тоҷикистон баъд нақшаҳои ман ки уже Тоҷикистон баргаштан моҳи декабр ба Тоҷикистон бармегардам. Нақшаҳои мо ҳамин буд ки мо дар бозиҳои олимпӣ тайёрӣ мебурем, ба литсензия мегирем ки вале баъд аз ҳисоби ковид яъне олимпиада гузаронида ба 2021 ва ҳолиам номаълум аст ки соли 2021 олимпиада баргузор мегардад ё не. Аз ҳамун ҳисоб ҳозираш нақша хеле алиш шуданд. Нақша дорам иштирок намудан дар бозиҳои барои рохатгирӣ бозиҳои олимпӣ. Дар бораи бокси тоҷик ман хеле балечки бокси тоҷик ҳастам ва нигоҳ мекунам. Яъне ман сардори федератсияи бокси шаҳри Душанбе ҳастам. аз Амрикои Штат ман хеле қатъи ҳама варзишгаро, қатъи ҳама коргаро, қатъи мураббиё ман дар алоқа ҳастам. Хеле имсол уже 2 мусобиқа чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид барои наврасон. Яъне 2 рӯз пеш тақрибан чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб баргузор гардид. Хеле хуб. Тоҷикистон ҳам боксиш хеле пеш рафтааст. яъне ҳама намуди варзиши Тоҷикистон пеш рафтааст. Уже хеле хуб аст. нағз варзишгарони тоҷик ҳам ба результатҳои калон гузаштаанд. Яъне ман ашод боксёро гап мезанам. боксёро уже хеле хуб ҳастанд дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Вазни 81 кило Шаҳбоз Нигматуллов хеле боксёри хуб аст. яъне ман тақрибан 10 сол зиёд боксёрро мешиносам ва хеле боксёри хуб аст. пуртамрин, бисёр ҳаракат мекунад. яъне боварӣ аз вай дорем ки медал мегирад. ва не бо Баҳодур Усмонов хеле боксёри хуб аст. чемпиони Осиё гардид соли гузашта. ман бисёр меҳнат, бача меҳнатгузор, барфарҳанг аст. ба ҳама боварии комил дорем ки мегиранд медал. чемпион даже мумкин ки мегарданд. яъне ҳаракат кардан дар корт.